дуруди бепоён, бо шумо ҳастам хукшинос Ширин. хабари муҳиме дорам. метавонед ки ин хабари муҳимро дар ин видео гӯш кунед, истифода баред. аз аввал то охири видеоро гӯш кунед ва бо диққат ва истифода баред. ҳаминро гуфтаниам ки нафароне савол медиҳед дар бораи патент. ман чандин маротиба гуфтам ки ҳамин аз соли 2020 моҳи июн гуфтам ки ҳатман патент кунед. нафароне ки агар кор мекунед, зиндагонӣ мекунед, патент кунед. ва баъзиҳо аҳамият надоданд. ва баъди январи 2021 зиёд инсонҳо савол доданд. ман гуфтам ки патент кунед, имрӯз пага накунед, то 15 июна интизор нашавед. ана имрӯз бисёр инсонҳо мушкилӣ доранд ва навбатҳои зиёд аст ва боз савол медиҳанд. ман гуфтам акун аз июни 2020 ман шуморо таъкид кардам, яъне ки патент кунед, накардед. то ин рӯз, имрӯз акун моҳи июн омад, бинед ки имрӯз 6 июн аст. ва дигар ҳаволаи шумо ба худо ва кӯшиш кунед ба воситаи сайтҳои интернетӣ ё ба воситаи навбатҳои зинда тезтар ҳуҷҷат кунед, 15 30ро интизор нашавед. ғайри ин саволҳо додед оиди яъне ки РВП, вид на жительство, гражданство ва аз ман ҳатто кӯмак хостед ки масалан ман метавонам ки ба шумо кӯмак кунам оиди гирифтани РВП ва вид на жительство. ман ҳеҷ вақт оиди гирифтани РВП, вид на жительство, гражданство ба касе кӯмак накардам ва намекунам ва нахоҳам кард. ман фақат маслиҳати ҳуқуқӣ метиҳам. ман ҳуқуқшинос ҳастам, консултатсия медиҳам. дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ пурра дар ҳамин канали ман видео ҳаст. марҳамат бинед, истифода баред, саволҳо такрора нашаванд. ман имконияти ҷавоб надорам. хабари ман ҳамин ки 31 май 2021 сол аз тарафи яъне ки ҳукумати Русия қарор таҳти рақами 824 ба имзо расид оиди имтиҳон супоридани хориҷиён, муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. ва дар ин қарор зиёд тағйиротҳо ҳаст, иловаҳо ҳаст ва метавонед ки нафарони забони русиро медонед. ҳамин қарори таҳти рақами 824ро ёфта гиреду хонеду истифода баред. имтиҳон бо камера мешавад минбаъд ва тағйироти иловаҳо мешавад ва зиёдтар ба имтиҳонҳо даҳонӣ, хатӣ ва ҳама тарафа яъне ки таърихи Русия пурсида мешавад. барои ҳавай бояд ки нафароне аз Тоҷикистон меояд, ҳатман бояд ки шумо забони русиро хуб ёдгиред, баъд биед. ва барои гирифтани патент ҳам РВП, вид на жительство ҳам имтиҳон мушкилтар мешавад. нафароне дар ҳамин Русия ҳастед, пурра забони русиро ёд гиред ва нафароне дар Тоҷикистон ҳастед, омаданӣ ҳастед, забони русиро ёд гиред. саволҳо бошад, марҳамат, дар поёни видео дар комментарияҳо ба саволҳо ман метавонам ки ба шумо ҷавоб гардонам. дар амони худованд бошед.